ман ба кӯмак додархон ва дӯстамро даъват кардам. Дар номи ман директори генералӣ навишта шудааст, дӯстам директори иқтисодӣ ва додарам директор оид ба фурӯш. Амакам омада пурсид: ҳамаи шумо директор бошед, кӣ кор мекунад? Кол-центри хеле хуб. Офарин бачаҳо. Ин кӯмак мекунад барои нагузаштани овоз. олист. Ман гуфтам ки агар яке аз шумо Илон Маск шавед, барои ман бас аст. одамон шикоят мекунанд: ин барномаҳои мактабӣ гӯё ки нодаркор бошад. Шумо чӣ, девона шудед? Ман дар ягон ҷои Қуръон нахондам ки бесавод бимон муваффақ мешавӣ гуфта шуда бошад. ҳеҷ кас ба тиҷорат зиён расонда наметавонад. баробари соҳиби худи он. агар ту хони рушд ёбӣ, кафолат ҳаст ки дар тиҷорат муваффақ мешавӣ. бале. алмато, пойтахти пешинаи Қазоқистон, аз рӯи аҳолӣ калонтарин шаҳри ин кишвар ва минтақа аст. дар ин шаҳр 2 миллиону 130 ҳазор одамон зиндагӣ мекунанд. алмато маркази тиҷоратии Қазоқистон аст. бисмиллоҳи раҳмони раҳим. гӯё ки ба амрико омада бошем. салому алайкум дӯстон. хуш омадед. хеле шодам. ташаккури зиёд. олӣ. дӯстони азиз, мехоҳам гӯям ки имрӯз мо меҳмони боз як шогирди беҳтаринам ҳастем. ин кас Курмет яке аз шогирдони беҳтарини ман аст. метавон гуфт ки ӯ дар муддати кӯтоҳ дар 2-3 сол натиҷаи олӣ нишон дод. Курмет азизам, марҳабо ба барномаи мо. ман ҳоло дар офиси ӯ қарор дорам дар Алмато. ин харитаи ҷаҳон аст. инҷо ширкати ӯ аст. IBC? бале. ман дуруст гуфтам? IBC Group. International Business Center, IBC Group. Курмет, лутфан ба ман бигӯ, барои чӣ ту бо ин кор машғул ҳастӣ? мо рисолати бузурге дорем. рисолати мо аз он иборат аст ки мехоҳем ба шаҳрвандони пеш аз ҳама Қазоқистон ва баъдам ба шаҳрвандони кишварҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ кӯмак кунем, то онҳо дар беҳтарин кишвари олам, дар амрико таҳсил кунанд. тамоми олам эътироф мегӯем ки яке аз беҳтарин кишварҳо, дуруст? бале, нисбат ба дигар кишварҳо дар системаи тиҷорат, дар бисёр соҳаҳо. ана барои ҳамин мо фикр кардем ки агар ҷавонони мо дар он ҷо бихонанд ва пас аз хондан таҷрибаи зиёд гузаронанд, яъне агар дар ширкатҳои амрикоӣ кор кунанд, бо ҳамин донишу фикрронӣ вақте ки бармегарданд, метавонанд дар оянда кишвари моро мисли амрико пешрафтаю мутараққӣ кунанд. барои пешрафти ватанамон саҳм гузоранд. яъне ин хонандагон бояд пешравиҳои амрикоро омӯзанд, илму дониш, тарзи ҳаёти онҳоро аз худ кунанд. дар 5 сол ба ин ҳама одат кунанд. барои қазоқистониҳо мултивизаро то 5 сол медиҳанд. барои ҳамин 5 сол кам нест. агар ҷавоне 9 моҳ дар шаҳр хонда баргардад, тамоман дигар хел мешавад, шаҳрӣ мешавад, бисёр пеш меравад. вақте ки ҷавонони мо ба муддати 5 сол мераванду он ҷо мехонанд ва бармегарданд, ҷаҳонбинияшон хеле васеъ мешавад. назар ба он ки дар ин ҷо хонанд, беҳтараш дар он ҷо хонанд, пешравиҳоро бинанд ва вақте ки бармегарданд, имкониятҳоро беҳтар мебинанд. аз ин ҷиҳат дар ҳақиқат чунин аст. ман дар деҳа таваллуд шуда ба воя расидам. дар деҳаи мо тахминан 400 оила вуҷуд дошт. охирон хонаи мо буд. хонаи 426 рақами хонаи мост. баъд гӯристон сар мешавад, он тараф кӯҳҳо сар мешавад. барои ҳамин он чӣ ки ту мегӯӣ барои ман шинос аст. барои он ки вақте ман бори нахуст аз деҳа ба шаҳр омадам, ҳис мекардам ки гӯё ба олами нав даромадам. он фаҳмишҳое ки ман доштам, он тасаввуру фикроние ки доштам дар шаҳр он гуна набуд. ва аз ҳама ҷолибаш, ман вақте бисёр бой додам то чизҳои оддиро омӯзам, ҳолон ки ин ҳамаро шаҳриҳо ҳамин тавр медонистанд. чизҳои оддӣ, мефаҳмӣ? вақте зиёд сарф шуд то ки ба муҳити шаҳр ворид шавам, фаҳмам, фикрониямро дигар кунам. муҳит фикрониро эваз мекунад. ин хуб аст. агар бачаҳои мо ба кишварҳои пешрафта раванд, вақте тараққиётро бо чашми худ бинанд, тезтар мефаҳманд. агар бо чашмони худ набинанд, зуд намефаҳманд. ман инро чӣ хел фаҳмидам? солҳои 2000 ман 3 бор хешовандонамро ҷамъ кардам. 3 бор гуфтам ки зиндагиро чӣ тавр бояд тағйир дод. тахминан солҳои 2000 ва 2001 ва ё 2003 буд ва боз соли 2008 ва соли 2009 буд. дар ин муддат хешовандонамро 3 бор гирд овардам, чунки ман кишварҳои ҷаҳонро гаштам ва дидам ки дунё тамоман дигар хел аст. дидам ки дар олам чӣ рӯй медиҳад. ман ба Тоҷикистон баргаштам. бародарон, хешовандон, язнаҳоям ҳамаро ҷамъ овардам. бо ош зиёфат додам ва гуфтам: бачаҳо, биёед тиҷорат мекунем. масалан, ту ошпазӣ, биё барояд ошхона мекушам.
میکشویم. اگر پول نداری بیایید همه $100 جمع میکنیم و برایش آشخانه میکشویم. من 2 برادر داشتم. یکی با کارهای خواجگی دیهات مشغول بود، دیخانی میکرد. من گفتم بیایید همه پول جمع کرده با او کمک میکنیم تا که او پخته پرورش کند. از پرورشی پخته پولی خوب به دست آوردن ممکن است. من گفتم که او از کارخانه‌های بیگانه نگیرد. با او 1 تانه سالرکه داده 2 تانه مینوشتند. مثل سرپناه. بعد اگر در بازار آن 2 سامانی باشد با او 4 سامانی مینوشتند. از بس که او به این مجبور بود ناعلاج میگرفت. اگر 1 تانه نخ پخته $1300 ارزش داشته باشد، او پیشکی امضا میماند که در تیر ماه آماده است که $1000 فروشد. من میگفتم آخر گوش کن، این همه طرفه میزی غارتگری است بلا زند. همش روشن است آخر. گفتم که بیایید پول جمع کرده با او میدیم. بگذار او این کارو کند. با دهقانی مشغول شود. میدانی؟ هیچ کدام خویشاوندانم مرا نفهمیدن. 3 بار این کارو کردم، هیچ کس نفهمید. اول در دهه کردم، نفهمیدن. به شهر آورده فهماندم، نفهمیدن. برای همین دوستان عزیز، تنها محیط فکرانی را عوض میکند. گپ‌های کرمت پر را درستند. یعنی اگر مردم ما به کشورهای مترقی روند پس این خوب است. حالا تو میتوانی به امریکا فرستی، در آینده شاید به دیگر جایها فرستی، خدا میداند. اما اگر به کشورهای گوناگون بروند، اگر ببینند که چی طور آنجا منیجمنت، مارکتینگ، ساختار تجارت، سیستم خوب شکل گرفته است، خوب می شود. خوب و بعد ما چیزی که نگوییم وقتی به مغازه می درآییم مقدار زیادی بارها محصولات غرب می باشند. درست؟ وقتی به خانه درآییم بسیار محصولات از خارجه است. پس معلوم می شود که نابسته به گپ‌های ما سیستم غرب خوب کار می کند. اما من طرفدارم که جوانان ما به آنجا روند و خوانند، طرز ساختن کارپرات را آموزند، چون که همه تجارت‌های ما به اسلوب کلانی بنیاد شدند. همه خش و تبار را گرد تجارت جمع می آورند. بعد بیرون از حدود این عائله تجارت رشد نمی کند. آنها باشند این را فهمیدند و این راه را گذشتند و حالا به طرز دیگر کار می کنند. خوب می شد اگر جوانان ما آنجا رفته محض همین را آموزند، اما بعد عنعنه‌های خودمان را فراموش نکنند. نباید ارزش‌های عائلوی را گم کنند. احترام پدر و مادر، احترام اجدادان مهم است. آنها تجربه ها را از خود کنند، بعد بیایند و کشورهای خودمان را نیز مترقی گردانند. انا همین خیلی عالی است. و فکرم تو اینها را به همین روحیت تربیت میکنی و یا آنها با آنجا رفته امریکایی میشوند. محیط تربیت تو کو چنین نیست؟ نه، میدونید وقتی که آنها به امریکا میروند ما این چنین خدمت رسانی الوگی داریم. عادتکنی اجتماعی، یعنی ما آنها را در فرودگاه پیشواز میگیریم، در آموزشگاه با آنها یاری میرسانیم، برای یافتن جای زیست، برای یافتن کاری انیق و مشخص نیز کمک میکنیم. یعنی ما همه طرفه خدمت میرسانیم و کمک میکنیم. مثلا حالتایی میشود که دوست پیشی دوستش به امریکا میرود و آمده به ما میگوید که با من کمک کنید. ما کمک میکنیم. یعنی همین طور دستگیری ها هم میکنیم. اپتیکا، بیمارخانه و غیره. بله. بعد ما کوشش میکنیم که هر ماه در آنجا شب نشینی های امریکایی برگزار نماییم. ما آن را باربیکیو پارتی، پول پارتی، اوشن پارتی مینامیم و در چنین جشن ها آدمانی را در چیکاگو، نیویورک و غیره جمع میکنیم. جمعیت های زیادی هستند که قزاق ها جمع میشوند. انا این صورتی جمع شدنی بچه هاست. اینجا نیویورک است. این همین گونه چهارراه است، درست؟ در اینجا بچه ها در نیویورک، چیکاگو جمع شدند. سرایندگان ما را دعوت میکنند. میرامبک اسبایف رفته بود، با نزدیکی رگینا خراکینه میرود. همین طور؟ بله البته. در آنجا من دوستی نزدیکی دارم. او همه را تشکیل میکند. او در لس آنجلس زندگی میکند و با هر حال فرهنگ ما نگاه داشته میشود. این خیلی مهم است و ما دویم تبلیغات و تشویقات میکنیم که همین کار اجرا کرده شود، یعنی نگاه داشته شود. یعنی ایدئولوژی. ما باید کوشش کنیم که فرهنگمان را حفظ نماییم. در حقیقت وقتی فرهنگ ها حفظ شوند عالم ما عجیب میگردد. باید این ریشه ها نگاه داشته شوند و اگر از دیگر فرهنگ ها پدیده های خوب فایده ناب گرفته شوند خوب است. این خیلی مهم است. اگر فرهنگ دیگران را گرفته از آن خود را فراموش کنی این نادرست است. از دیگران چیزی فایده ناک را گیری درست است. و اینچنین ما باز چیکار کردیم؟ هستند بچه‌هایی که به امریکا کای‌ها رفتند. کسی در گرین کارت برد کرده است، کسی برای کار رفته است و شرایط کاریش خوب است و معاشی که میگیرد خوب است. خلاصه فکرانی من چنین است که اگر آنجا برایت بهتر باشد، معاش خوب بگیری، در آنجا تو را قدر کنند، پس بمون. اما همزمان این بچه‌ها بسیار کارهای خیر میکنند، یعنی به بسیار کارهای ثواب دست میزنند. بله، بهترین شو و بعد یاری رسند. بله، یعنی آنها همین طور به دیگران کمک میکنند. من همیشه میگویم من مقصدی معین
муайян дорам. Бояд 10,000 қазоқонро ба онҷо фиристам. Мегӯям ки агар яке аз шумо мисли Илон Маск шавед, барои ман бас аст. Ман чунин мешуморам ки рисолатамро иҷро кардам. бигӯ ки агар 1%-атон ба ӯ монанд шавед, агар чунин тоҷири муваффақ аз ин шавед, бас аст. 10,000 одамоне ки ба онҷо мераванду меоянд, ақаллан яке аз онҳо 1% 100 кас мешавад. 100 кас кори зиёдеро анҷом медиҳад. устод, ҳатто ақаллан як касашон, 0 аз 100 1%. бале ақалан як касашон мисли Илон Маск бой шавад. Ӯ ба наздики Твиттерро пурра харид. Бале. Ба 44 миллиард доллар. Ман инро дидам ва аз назар гузарондам ки кадом аксияҳоро дар Қазоқистон метавонанд харанд ва муқоиса кардам. Ӯ метавонад ҳама чиро харад ва боз метавонад аксияи Қазақ Телекомро муқаррар кунад. Як каси онҳо Илон Маск шавад, ин ба манфиати ватани мост. Ман гуфтам ки агар яке аз онҳо мисли ӯ шавад, кишвари мо гул шукувон мешавад. бале бале, дар ҳақиқат чунин аст. ва боз ҳастанд одамоне ки кайҳо ба Амрико рафтанду фарзандонашон онҷо таваллуд шуданд. Он одамоне ки ба онҷо рафтанд, барои он ки решаҳои худро фаромӯш накунанд, мо алифбое гирифтим. Ана алифбо барои ҳамин хел алифбо тартиб бале, додед. барои одамони англисизабон. Яъне дилхоҳ амрикоӣ метавонад инро, яъне мо аз ин ҷо ҳарфҳои крилиро гирифтим, танҳо бо забони лотинӣ. Ана нигоҳ кунед устод, дар ин ҷо алфавит аст. яъне агар кас ба Қазоқистон омадан хоҳад, метавонад ӯ метавонад омӯзад. ӯ метавонад омӯзад. Ана бале? дар ин ҷо алфавит аст, бо лотинӣ, крили нест. мебинам. Б, В. аҳа, бале. мебинам. онҳо метавонанд ба зудӣ кас метавонад зуд қазоқиро фаҳмад. бале бале. ва ана ин хел мо ин ҷо нохаҳро ворид кардем. нигоҳ кунед, дар ин ҷо сабти овоз аст. дар охири афсона масалан ана инро гирифтан мумкин аст. нигоҳ кунед. чунин замима тайёр кардеда? бале, мисол агар ҳарфи А-ро бинед, бале бале бале. Э-ро бинед, ана инҷоро зер мекунед, сар мешавад. шумо аз алифбо барномаи телефонӣ сохтед. офарин. дарҳол кас метавонад талаффузро гӯш кунад. ҳам ба қазоқӣ ва ҳам ба бале, англисӣ. дар ин ҷо навишта Олӣ. шудааст. ва ман фикр кардам ки аз Хеле тарафи хуб. дигар ин хеле барои хуб. офарин барои бачаҳо. кӯдаконе ки ба Амрико рафтанд. Бале. онҳо ба ҳар ҳол ҳамаро фаромӯш мекунанд. хеле хуб. муҳити амрикоӣ бо ин метавонанд забонашонро дар дар хотир доранд. ҳақиқат бояд ҳамин тавр кард. бояд коре кард ки инсон якчанд забонро донад. ҳоло ҷаҳону замона чунин шудааст. ман дар худам мушоҳида кардам ки масалан он коре ки машғулам ва хизматрасониҳое ки дорам, агар ҳоло боз ду забони дигарро медонистам, бароям бозорҳои бештар кушода мешуданд. ман бо англисӣ баромад карда гап зада наметавонам, вале ният дорам ки англисиро омӯзам. рости гап ман 5 сол боз онро омӯхтаниам, вале ҳеҷ вақт намеёбам. акнун ман фавран аз паси ин кор мешавам. агар ҳоло англисӣ, арабӣ, хитоӣ ва ё гӯем ки испаниро медонистам, пас тамоми дунёро фаҳм мекардам, чунки фикронии ман дуруст аст. ҳоло ман албатта ин масъаларо бо тарҷумонҳо низ ҳал мекунам. ҳоло шукри худо ки чунин имконият ҳаст. ман ҳоло ду роҳ дорам. ё бояд тарҷумони хуберо киро кунаму бо худ гирифта гардам, ё тариқи интернет кӯмак пурсам ва ё худам омӯзам. бояд яке аз ин корҳоро кунам. аммо ба ҳар ҳол тарҷумон баъзан наметавонад ки фикри маро дақиқ баён кунад. ин ҳиссиётро ифода кардан номумкин аст. баъд агар тарҷумон ончеро ки ман аз сар гузаронидам аз сар нагузаронда бошад, пас ӯ таври дигар тарҷума мекунад. яъне ҷумлаҳои ман барои ӯ маънои дигарро ифода мекунад. ин маълум аст. аммо дар ҳақиқат донистани забонҳо дарҳои ҷаҳонро мекушояд. аммо пеш аз ҳама бояд забони модариро фаромӯш накунем. ин хеле муҳим аст. ин дунё ғайриоддист. агар мо гуногун бошем, вақте мо якранг бошем, ин хуб нест. ин ҷо чист? ин ҷо нишаста гурӯҳ идора карда мешавад. аз ин ҷо гурӯҳ шӯъбаи идора карда ҳуқуқӣ, мешавад. хоб директори генералӣ, мудир, вадия, арслан, асед, амир. бачаҳо салом. онҷо муҳосиботи мост. яъне бухгалтер онҷо мешинад. офарин, олӣ. бале, дар дарун, дар паси мудирон мешинанд. бале, ман мебинам ки дар ин ҷо китобҳои ман аст. бозӣ, ман ва пул. ягон кас баъзан бозӣ мекунад? мо ҳама китобҳои шуморо коллексия мекунем, мехонем Офарин. ва рушд меёбем. ин бисёр кӯмак рӯзҳои истироҳат аз рӯи ин китоби шумо бозӣ ҳам мекунем. офарин. ин бозӣ бисёр кӯмак мерасонад. агар ман ва пулро истифода бозӣ баред, мекунем ва пушаймон инчунин намешавед. мо чӣ тавр бой шудан мумкин ва фикрронии одамони бой ва камбағалро мехонем. яъне ҳама китобҳои мебинам шуморо ки мо бисёр мехонем. китобҳои хуб доред. ман ба таври доимӣ ва пайваста хондани китобҳоро тавсия медиҳам. ҳар чӣ ки шумо дар мастер-классҳо гуфтед, китобҳоро Бале, тавсия бале, додед, мо бале. гирифтем. вақте ки шумо мегӯед, Бале. ман ба Аслан мегӯям ки Аслан ана ин китобҳоро дастрас кардан дар кор. ӯ баъди як рӯз ёфта китобҳоро оварда дар ин ҷо мемонад. бале.
این کاری درست است. این کتاب ها بسیار یاری میرسانند، کمک زیاد میکنند. این خیلی خوب است. تو اینجا سرتیفیکات، دیپلم هایی به شمار داری، مکافات ها گرفته. آفرین آفرین، این خیلی خوب است. عالی. خیر، اکثری سرتیفیکات ها البته از سماست. بله من میبینم. وقتی که کورس ها رو خوانده تمام کردم در ساحه آموزش درس های تجارت، این همه رو گرفتم. دیپلم گرفتم، آموزش سالانه ماستر کلاس، ترینینگ 10 روزه برای رشد تجارت و غیره و هکذا. خیلی خوب، آفرین، خیلی زیادن. تو افتخارنامه های بیشمار داشته، باز دیپلم ها. آفرین عزیزم، بیایید دوام میدهیم. کال سنتر خیلی خوب. آفرین بچه ها، عالی. آفرین. بار دیگر سلام بچه ها. سلام علیکم، خوش آمدید. آفرین. طرح عالی. این کمک میکند تا که برای نگذاشتن آواز. عالی. باور کنید این گونه واسطه نگذاشتن آواز شما ایزولیت را یکم بار میبینم. در اینجا 16 جای کاری موجود است. بچه ها با بست ها کار میکنند. خیلی و خیلی عالی است. دوستان عزیز، میدانید من بار اول میبینم که در کال سنتر چنین طرز نگذاشتن آواز به کار انداخته شده است. طرح خوب. آفرین. بسیار خوب. کال سنتر عالی. آفرین. کار کردن راحت بخش است، آسان است. این کمک میکنه تا آواز دیگران خلل نرساند. بله. همینطور درست؟ عیناً همینطور. وقتی در آمریکا بودم این رو دیدم. از بالا این هم لازم است؟ نه این رو در اینجا پاکریاتیو می نامند. با این تماما محکم می شود؟ بله تماما محکم می شود با پاکریاتیو. این عجیب است، بسیار جالب. تو این رو در امریکا دیدی؟ باری نخست من این رو در کارگاه یک شریک همکارمان دیدم. آنها چنین کارگاهی فراخی دارند و همه این گونه تجهیزات دارند. از آنها کمی کلانتر است، مثل اتاق کاری. اینجاش این خیلی محکم است. و بعد بله از آن همه مثل که در هواپیما میشینی در بیزنس کلاس. بله خیلی محکمه. این خیلی میداره و اطراف تو محکم است. و دویم اینجا سمد است. او در هوم بانک کار کرده است و در کال سنتر راهبر بوده است. عالی. در بابت محصولات کردیتی دیپوزیتی آنها نیز عیناً چنین تجهیزات داشتند. خیلی خوب. آفرین. دوستان اگر شما کال سنتر ساختن خواهید این فکری عالی است. من بار اول میبینم و به من خیلی پسند آمد. بهترین کاری عالی کرده. من چون این کال سنتر را بار اول میبینم. این شما ایزولیت نمیماند که آوازها به دیگران خلل رساند. موفقیت برادرانم. موفق باشید. تشکر. خیلی زیبا. در حال روحیه امریکا احساس می شود. تو همه پرزیدنت ها رو جمع آورده ای؟ بله اینها پرزیدنت هایند. پرزیدنت های امریکا. غیر عادی. در بالا انا این صورت را موندم. مجله فوربس مقاله نشر کرده است. میلیونر از خرابزار. آفرین. مقاله مجله فوربس. آفرین. این خیلی خوب است. دوستان میخواهم گویم که از قزاقستان نام کورمید در مجله فوربس برآمده است. اگر خواهید نام او را در این مجله با نفوذ ثروتمندان میتوانید بینید. اینجا گوشه امریکا است. بله اینجا یک برنامه هست. نامش ورک اند استادی. باز برنامه ورک اند تریول هست. باز هست فدرال ورک اند استادی. یعنی این هم برنامه دولتی است. برنامه فدرالی ایالات متحده آمریکا است. و افسوس که آدمانی کم در این باره میدونند. و این طریقی ویزای دانشجویی عملی کرده می شود. یعنی ببین تو آدمان را میفرستی، آنها در آنجا هم میخوانند و هم میتوانند یگان کار کنند تا که خود را تأمین کنند و غیره. این فایده‌ناک است. این خیلی مفید است. برای اکثریت این مفید است، چون که همه پول زیاد ندارند تا اینکه همه خراجات را تأمین کنند. وقتی کس به آنجا رفته اقلا قسما کار کند خراجاتش میبرد. برای جای زیست، خانیش، خوراک این خیلی سبکی میارد. وقتی کس کورس خود را به آخر رساند، خواه سرتیفیکاتی سالانه میگیرد، خواه ماگістратура، خواه بکالور، بعد به تجربه آموزی می رود. در دوران شوروی بود که تجربه استحصالی خودی دانشگاه روانه می کند با شرکت های امریکایی و معاش و دیگر شرایطش را مقرر می کند. حجت می دهد و به جای لازمه روانه می کند. ما به اینجا رو می گوید. وقتی که دانشگاه رو ختم می کنیم به جای لازمه برای کار می فرستند. در آنجا همچنین است. طبق کسب و اختصاص روانه می کند و کس 1 سال کار می کند و از امریکا معاش می گیرد و این معاش قریب که همه خراجات او را می برآورد. به یگان مشکلی. تو این دم تمام خراجاتش را می برآورد. کورمید، پیش از آن که با این کار مشغول شدی تو با چه کارها مشغول بودی؟ میدونید پیش از این تجارت من با 37 نمودی تجارت های گوناگون مشغول بودم. 37. و این چند سال صرف شد؟ خیر اگر حاضر این رو حساب کنیم پس در یاد دارم که دانشگاه رو ختم کردم. بعد ما طریق شرکت آیسیک برای تجربه آموزی به ترکیه رفتیم. از آنجا آمدیم و در 21 سالگی من باری نخست ایپک شدم. صاحب کاری شخصی. فخر میکردم. هیچ چیز نیست. تنها خودم و ایپک شدم. فخر میکردم که تمام من بیزنسمنم. خودم به خودم راهبرم. بله چون این حجتی زرد داشتم. صاحب کاری شخصی. خیلی فخر میکردم. انا بعد از ترکیه شرطنامه ها را گرفتیم و آنها به ما کورتاهای مردانه میفرستادند.
яъне аз он ҷо либос оварда мефурӯхтем. дониши тиҷорӣ ки надоштем, мо банкрот шудем, муфлис шудем. ман пули зиёдеро бой додам ва баъд ҳамин тавр ҳоли ман бисёр бад буд. ин барои ман зарбаи сахт буд. бовар мекунед, намедонистам ки чӣ кор кунам. барои ана ҳамин кор чанд соли умри ту сарф шуд? медонед ин ту 37 намуди тиҷорат гуфтӣ? 37. чанд сол сарф шуд? 10 сол. 10 соли умрам. сол ту тавонисти 37 намуди тиҷоратро омӯзӣ. 37 намуди метавонӣ тиҷоратро. номбар кунӣ кадомҳо? масалан тиҷорати маҳсулот аз Туркия, инчунин дар тиҷорати филмҳо мо кастинг доштем ва ман роҳбари он будам. ба Bas Production кӯмак мекардам. албатта бо ҳамроҳии актёрҳо. ба Shine Production ва инчунин дар ин система ба Қазоқ филм. баъд инчунин ширкатҳои гуногуни шабакавӣ буданд. дар он вақт байни онҳо пирамидаҳои шабакавӣ буданд. 1001 намуди номҳо доштанд. мо бояд месанҷидем. миёни онҳо Гербаваев буд. мо бо он кас салом алейк ҳастем. ғайр аз ин кори мо бурда расондан буд. мо боз дар соҳаи хондан низ сару кор доштем. маориф, яъне дар соҳаи маорифу таҳсил низ чанд муддат кор кардаем. мо боз дар соҳаи иқтисодиёт низ кор мекардем. мо чӣ кор мекардем? ба мардум аз ҳисоби сармояи гузоштаашон ҳиссаи махсусе медодем. яъне онҳо сармоягузорӣ мекарданд ва тибқи он ҳиссаи махсуси худро мегирифтанд. дар мо маълум аст ки ҳиссаи муайяне навишта баъдан дигар хел ҳисса медиҳанд. яъне тасаввур кунед, дар коғаз дигар чӣ навишта мешавад ва дигар хел ҳисса мегиранд. бале, ман нахуст ин соҳаро хуб омӯхта баромадам. системаи мазкурро баъдан аз амрико ба ин ҷо овардам ва ман ин соҳаро ки захираҳоро ҳисоб мекунад аз худ кардам. бояд чӣ тавр ин фоизҳоро дуруст ҳисоб кард. ва баъд ман қарор додам ки аз ҳама бонкҳо маълумотҳоро гирд оварам ва ба мардум воқеан нишон диҳам аз кадом банк кредит гирифтан фоиданок аст. хеле аҷиб. ва баъд аз банкҳо омаданду гуфтанд хуш, салом алейкум. шумо чӣ кор мекунед? бале, шумо ҳақ надоред ки бо ин кор машғул шавед. математика аст. бале, охир ман худам математик ҳастам ва дар ҳамин асос ин корро мекардам. баъд ман нуқтаҳои суғуртавӣ кушодам. масалан мошинҳоро суғурта мекунанд ку. ман 50 то нуқтаи суғуртавӣ кушодам. он ҷо ҳавасмандкунии агентияш хеле хуб буд. ҳоло бигӯ, ту дар як чанд самт кор кардӣ ва ту дар ягон самт муваффақ набудӣ. барои чӣ? дар аввал тамоман муваффақ набудам, чунки худам кор мекардам ва додар хондам ва як дӯсти худамро ба кӯмак даъват кардам. дар номи ман директори генералӣ навишта шудааст, дӯстам директори иқтисодӣ ва додарам директор оид ба фурӯш. амакам омада пурсид, ҳамаи шумо директор бошед, кӣ кор мекунад? хулас кор барор нагирифт. ҳар кор ками хуб мешуд, вале барор намегирифт. хуб, ва ин як мушкили калон буд, чунки фаҳмиши дақиқе надоштем ки чӣ тавр корро пеш барем. нақшаю фикри тайёру мушаххас набуд. одамони атрофамон низ одамони даркорӣ набуданд. медонед, падару модари ман муаллим буданд ва дар атрофи ман танҳо одамоне буданд ки тамоми умр кор карданд. модарам ҳам ба ман гуфта буд, писарам, рав муаллим шав, яъне муаллими математика шав гуфта буд. тибқи маълумот. гӯш кун, сохти зиндагии ту ки дар он муҳит калон шудӣ ҳамин гуна буд. атрофиёнат муаллимон буданд, яъне дар гирди ту тоҷирон набуданд, мудир ё роҳбарон набуданд. дар атрофат одамони якранг буданд. ҳамаи онҳо буданд. амакам дар кори давлатӣ буд, волидонам муаллим буданд. дар атрофи ман танҳо одамоне буданд ки барои маош кор мекарданду бо он рӯз мегузаронданд. ман онҳоро дида фикр мекардам. боз дар охири ҳар сол модарам сахт бемор мешуд. баъд мо дар беморхона пули зиёд сарф мекардем, чунки дар 9 моҳ вақте ӯ дарс медод кӯдакон сахт хаста мекарданд. маош бошад кам аст ва боз онҳо каме мукофот пулӣ мегирифтанд ва бо ҳамин пул мо ӯро ба беморхона мебурдем. модарам 2 ҳафта ва баъзан 1 моҳ табобат мегирифт. яъне ба фикри ту сабаби ин қадар самтҳоро таҷриба карданат ва муваффақу қавӣ шуданат тавонистанат дар он буд ки ту тарҳи дурусти идоракуниро надоштӣ ва ё дониши кофӣ надоштӣ ва ё ту наметавонистӣ гурӯҳи қавиеро ташкил кунӣ ва ё дар маҷмӯъ ҳама. ман умуман тасаввурот надоштам. ин ҳама гуфтаҳои шумо албатта ки набуд, вале аз аввал худи фикру тасаввуроти дуруст надоштам. дар ин ҷо ҳеҷ чиз набуд. ман ёд дорам ки вақте дар тиҷорати аулита сару кор доштам, Тимур соҳиби он аст. бале, Тимур. ва ӯ ба ман гуфт, гӯш кун, одаме ҳаст бо номи Давлатов. ӯ дарсҳои муқаддимавӣ мегузарад. $400-500 биё меравем. ман гуфтам ки ӯ дар соҳаи суғурта кор мекард. бале, суғуртаи ҳаётӣ. дар соҳаи суғуртаи ҳаётӣ кор мекард. кори ӯ хуб аст. бо тадриҷ корҳояш пеш меравад. қадам ба қадам. корҳои ӯ хубанд. хайр, ин кори ӯст. ин танҳо мувофиқ омадан ва ё тасодуф аст.
бале мо пеши ӯ ҳам рафтем. Вақте ки кам кам бо ӯ ҳамкорӣ мекардем, ӯ гуфт ки ту бояд равӣ ва бихонӣ. ба тренингҳо. ман гуфтам ки ман донишгоҳи Қазоқистон факултаи математикаро хатм кардам. Ман математикам, соҳаи иқтисодиётро хатм кардам ва магистрантам. Гуфтам ки дониши хуб дорам. Ман математикам ва ин ҳамаро хуб медонам. Ман вақте муфлис шудам дар корпоратсияҳои бузург кор кардам. Ман ин соҳаҳоро об карда хӯрдаам. Гуфтам ин чӣ дар кор аст? Гуфтам. ӯ гуфт ки не, фикрронии ту омода нест. Ман гуфтам ки Давлатов худаш кист? ӯ гуфт ки биё меравем. гуфт ки худат меравӣ ва ҳамаашро мефаҳмӣ. шумо дарси муқаддимавӣ доштед ва ӯ гуфт ки ин $500 аст. ман гуфтам ки як дарси муқаддимавӣ будааст. ин дарси асосӣ нест? Гуфт ки не, муқаддимавӣ. гуфтам ки ӯ ба ман чиро ёд медиҳад? ӯ гуфт ки бояд равӣ. гуфтам ки $500 аз куҷо мегирам? ин пули кам нест ва ман ин миқдор пул надорам. боз муфлис шавам? ӯ гуфт ки ягон чиро мефурӯшӣ ва меравӣ. хулас мо ҳамон $500 ёфтем ва ман рафтам. дар ёд дорам ки ман шишта будам ва шумо дар бораи Арман ва Улан нақл мекардед. муқоисаи ду намуди фикрронӣ. бале. ва ҳамон вақт шумо аслан дар ягон тиҷорат кафолат нест, вале шумо ҳамон вақт як нав кафолатро гуфта будед. агар шумо хонед, бале. пас мисли маймуне ки ӯ вайро омӯхтааст. дар рӯи дор роҳ гаштанро омӯхтааст. бале бале, тавре ки кӯдак ҳисоб кардану навиштанро омӯхтааст, ман ба шумо бой шуданро меомӯзонам. бале бале. вале ба шарте ки шумо гуфтаҳои маро пурра иҷро кунед. бале. яке барвақтару дигаре дертар. ба касе 1 сол дар кор, ба касе 3 сол. ҳама алохон нестанд, ба каси дигар 10 сол. аммо агар шумо ин корро кунед, пас баъд аз муддати муайян шумо натиҷаи дилхоҳро мебинед ва ман кафолат медиҳам. гуфтед воқеан чунин аст. масалан мактабҳои миёнаро мегирем. мактабҳои миёна ба ҳама кӯдакон ҳисоб кардану навиштанро меомӯзонанд. бале. дуруст? ба яке 1 бор нишон доданд, ба дигари 2 бор. шояд касе як ҳарфро 100, 500, 700 ва ё 1000 бор навишта бошад. гуфта навиштааст. вале дар охир ҳама омӯхтаанд. мо намегӯем ки ҳама босаводона менависанд, аммо ҳама чизе навишта ё хонда метавонанд гуфт. агар мегуфтанд ки биёед ин бача истеъдод надорад, биё ӯро ба мактаб намебарем, дар ин сурат ҳама расво мешуд. ман чунин мешуморам ки мактаби миёна бузургтарин дастовард дар таърихи кулли инсоният аст. ин дуруст аст? дар тӯли таърих. бале, таърихро бубин. дар куҷое хонда будам ки инсоният дар рӯи замин беш аз 2 миллиард сол боз вуҷуд дорад. худи ҳаёт бошад 4 миллиард сол боз. дар ёд надорам ки инро дар куҷо хондаам. акнун бошад инро кас тасаввур мекунад ва андеша меронад. дар 100-200 сол мо одам бар ин зиндагӣ карданро омӯхтем. он 2 миллиард солро дар як тараф мемонем ва тахминан дар 200 сол зиндагии мо хеле беҳтар шудааст. масалан модарам нақл мекард ки чӣ тавр ба шавҳар баромадааст. мефаҳмӣ? мисол дар деҳаи мо ки ман калон шудам, танҳо тахминан солҳои 60 роҳ сохтанд. роҳи мошингард. қувваи барқ тахминан солҳои 70 гузаронида шудааст. мефаҳмӣ? то имрӯз дар ин олам ҷойҳое ҳастанд ки барқу роҳ надоранд. дуруст? технология надоранд ва ғайра. дар ин дунё чунин ҷойҳо ҳастанд. ҳастанд. об надоранд. ва солҳои 80 дар ноҳияҳо, деҳаву маҳалҳо метавонам бо боварӣ гӯям ки бисёр одамон дар хонаҳояшон телевизор надоштанд. ва ин ҳама гилимҳо, телевизорҳо, яхдон, кондитсионер, технологияҳо, техникаҳо солҳои 2000 дар бисёр оилаҳо пайдо шуданд. ва акнун бубин, дар 100 солаи охир ва ё дар 200 соли охир инсоният тавонист то ба кайҳон барояд. ин қадар киштиҳои кайҳонию ҳавопаймоҳоро бинед. қаблан ин ҳама набуд. соҳаи тиб хеле пешрафта аст. технология. ва ин ҳама бо шарофати мактаби миёна аст. ҳама бо шарофати мактаби миёна аст. бо саброна ҳамаро тарбият кардааст ва мардум бо меҳнати дигарон, бо меҳнати дигар наслҳои гузашта хондану навиштанро омӯхтанд. ҳоло бошад масалан ютуб фазои олист, интернет олист, гугл худ фазои бузург ва олии имкониятҳост. тасаввур мекунед? ман ҳоло нишаста метавонам мустақиман хонам фикру андешаҳои имрӯз ё фардои Илон Маск ё Доналд Трамп ё Ҷек Ма ё Алишер Усмонов ё дигаронро тасаввур мекунед? фикри як ҳафтаи пеши ӯро ту метавонӣ гирӣ ва истифода барӣ. ба фикрам ҳеҷ гоҳ ин гуна имкониятҳои олӣ мисли имрӯза набуданд. барои ҳамин вақте ман дар тренинг ба шумо гуфтам ки дилхоҳ одам ки технологияҳоро ҳамчун боигарӣ ба кор мебарад, онҳоро дар амал татбиқ карда метавонад ин гуна шавад. ва он сабаб ки тавре мактаби миёна ҳамаро саводнок кардааст, пас ҳар гуна инсоне ки кӯшишу ғайрату хоҳиш дорад ва дуруст кор мекунад, пас ҳатман натиҷаи хуб ба даст خواهد آورد.
баъд ман ба хона рафтаму ба модарам гуфтам: модар, ман як одамро ёфтам. Ӯ бо русӣ хуб гап намезанад, аммо ба фикрам гапҳояш дурустанд. ӯ гуфт ки ӯ дар бораи чӣ гап мезанад? Гуфтам ки ӯ мегӯяд ки ту метавонӣ хеле бой шавӣ. ӯ гуфт ки он мард дурӯғ мегӯяд. Ту чӣ тавр метавонӣ хеле бой шавӣ? ту бояд муаллим шавӣ ва агар хуб дарс дода хуб кор кунӣ, чунин фикронеро ҳама метавонӣ доранд. директор шавӣ. агар хеле хуб кор кунӣ, дар маориф ба кор медароӣ ва ин директорро сахт мегирӣ, то ки ӯ хуб кор кунад. Ман фикр кардам, ин бо фикри ман, бо ҷаҳонбинии ман мувофиқ нест. ман аз як тараф инро мебинам, бурду бохти Темурро мебинам, тоҷирони камро мебинам, вале ақлан касеро мебинам. онҳо дигар хел зиндагӣ мекунанд. дар як сол 2-3 бор ба кишварҳои хориҷа мераванд, истироҳат мекунанд. ман намебинам ки онҳо хаста шуда бошанд. доимо дар утоқи худ мешинанд, дар бораи чизе фикр мекунанд, доим бо касе дар тарабхонаҳо во мехӯранд. ман фикр мекунам ки ӯ кай кор мекунад? ӯ охир пул кор мекунад, бо кадом як пуле ба ҳар ҷо меравад, хароҷот мекунад, мошину хона мехарад ва ғайра. ва боз масхара мекунад, ба меҳмонӣ даъват мекунад, то ки ман он ҳамаро бинам. албатта инҷо гапи калон аст ва ӯ ба ман гуфт ки гурӯҳи корияш дарсҳои шуморо хондаанд ва дар соҳаи суғуртакунонии ҳаёт ҷунбиши бузургеро ба вуҷуд овардаанд. ҳамин тариқ корҳояшон хеле хуб шудааст. ман фикр кардам ва гуфтам ки хуб, агар ин ваъдаю кафолатҳоро гӯш кунам, пас тамом. масалан, дар мактаб хондану навиштанро ёд гирифтам ку, пас ин корро ҳам бояд кунам. бо савод шудам, навиштану хонданро ёд гирифтам. гуфтам ки бояд равам. сипас баъди муқаддима тренинги асосӣ. он тахминан 60 000 тенге буд. 60 000 тенге нест охир. ман ба Темур гуфтам ки ин миқдор пулро шояд қарз медиҳӣ. ӯ гуфт ки ҳоло не. ба фикрам тахминан $200 мешавад. бале, ҳамон вақт ҳамин хел буд. ӯ гуфт ки не, барои дониш бояд худат пардохт кунӣ. ман гуфтам ки ту қарз диҳ. ӯ гуфт ки бифаҳм, агар ман ба ту пул қарз диҳам ва ё ту бепул рафта иштирок кунӣ, пас он донишро истифода бурда наметавонӣ. ту бояд арзиши он чиро ки мегирӣ донӣ, ана он гоҳ амал карда метавонӣ. агар арзишашро надонӣ, онро амалӣ намекунӣ. баъд ман муддати зиёд дарсҳоятонро дар YouTube тамошо мекардам. хайр, баъд ман ба Амрико рафтам, муддате истодам ва тамошо мекардам. яъне сабаби ба дарсҳои мо омадани ту даъвати Темур буд, ҳамин тавр? ӯ сабаб шуд. лутфан бигӯ, нуқтаи А. ту ба дарсҳои мо омадӣ, дарси якрӯзаи моро хонди ва ғайра, ва ту баъди он дарси якрӯза ин корро сар кардӣ, яъне кореро ки ҳоло машғулӣ. не, ҳамон вақт ман кӯшиш мекардам ки коргари Темур бошам. ин лоиҳаи навбатӣ буд дар робита бо суғурта. мекӯшидам ки дар он ҷо кор кунам, аммо қариб ки ягон танга кор накардам. ва дар дарси шумо гӯш кардам ва садои дилам гуфт ки бояд ягон коре кунам. ва дар ҳамон вақт боз як лоиҳаи дигаре буд. кӯмак барои дохил шудан ба донишгоҳҳои кишварҳои хориҷӣ. барои ин мактуби расмии ҳавасмандкунонӣ лозим. ва ман ҳамроҳи ҳамсарам кардани ин корҳоро сар кардам. ва ӯ англисиро хуб медонад, дӯст медорад ки доимо бихонад. ва ӯ ин ҳамаро кард. ман дар қисми фурӯш кӯмак мекардам. аммо вақте мо сар кардем, мо аллакай, яъне вақте ки ман бори аввал омадам, ман дар зиён будам. баъд тахминан $200 ҷамъ кардем, ана ин хел миз гирифтем ва фурӯши баъзе чизҳоро сар кардем. ман гуфтам ки ҳар бор ки дар кори муваффақ нашавем, мо хатое мекунем. ва баъд фикре ба сарам омад ки мо бояд ба назди шумо барои хондан равем. ҳамон вақт мо квартираамонро фурӯхтем то ки хона созем. ман гуфтам ки агар он вақт мо визаи Амрикоро интизор будем, мешавад намешавад намедонистем. ман гуфтам агар визаамон набарояд, ман ин $10,000 мегирам, яъне квартираро мефурӯшам ва ман пулро мегираму ба устод месупорам ва доимо аз паси ӯ мегардам, мисли дигарон. ман чунин фикр доштам ҳамон вақт, яъне барои хондан чунин хароҷот мекунам. мегуфтам ки агар 1 сол бо устод гардам, фикррониям тағйир меёбад, зиндагиам дигар мешавад. ман дигар хел фикр мекунам ва зиндагиам иваз мешавад, мегуфтам. баъд виза баромад. хайр, модоме ки тақдир чунин бошад, пас мо ба Амрико меравем, дар он ҷо пул кор мекунам ва баъд меоям. хулас визаро гирифта мо ба Амрико рафтем. дар он ҷо ман китобҳои шуморо хондам, YouTube каналатонро тамошо мекардам ва ҳамон вақт бисёр орзу мекардам. аҷиб, оё ягон вақте чунин мешуда бошад ки шумо маро бинеду қурмет азизам, корҳоят чӣ хел гӯед? дар гумон аст ки устод маро шиносанд, шогирдонашон зиёд аст, мегуфтам, аммо орзу мекардам. ва баъд вақте бори аввал аз Нью-Йорк ба Тошкент парида омадам, вақте ки гардиш зиёд шуд то $25,000, ман ба шумо гуфта будам дар соли якум, дуруст? дар соли аввали тиҷорати мо $25,000, тахминан соли 2018, не аниқтараш соли 2019 омада ба шумо нақл карда будам. гуфта буди ки ман дар тренинги шумо иштирок кардам ва даромадам $500 буд ва ҳоло тахминан $25,000 шуд. ва баъд буданд ҳолатое ки аллакай ба омӯзиши дуюм мерафтам.
мастер классҳои 5 рӯза ва он дар Қазоқистон набуд, дар Амрико буд. Дар он ҷо нархаш дигар буд. Азимҷон ба ман занг зад ва гуфт ки ту меравӣ? ту дар он ҷо будӣ? Бале, ман гуфтам ки меравам. Гуфт ки бо занат биё. Агар ягон шиносат бошад, ӯро ҳам даъват кун. Ман ҳама шиносоямро ҷамъ кардам. дар он ҷо нарх дигар хел аст, тахминан 5 ё 10 ҳазор доллар. Боз бояд бо занам равам. Гуфтам ки ин пулро аз куҷо мегирам? Бояд аз гардиш кашида гирам. ман гуфтам ки хонаамонро фурӯхтанӣ будем. биё пулро аз гардиш мегирем. гардиш боло меравад. ва мо бори нахуст ба тренинги 5 рӯза рафтем. ва ман бисёр чизҳоро фаҳмидам, чунки мастер-класси 5 рӯза мисли марҳами захми бемор буд. мешавад ку агар ба захм пайваста марҳамро бимолӣ, оҳиста оҳиста он захм шифо меёбад ва ҳатто паяш боқӣ намемонад. дарсҳои шумо ҳам мисли марҳами захм буд, махсусан барои ман бар ин тоҷир ки 37 бор зиён дидааст, 37 бор муфлис шудааст. Кор карда ту то имрӯз дар чанд мастер-класс ва ё дарси маҳорат иштирок кардаӣ? дар 9 то. даҳумаш иншоаллоҳ тахминан дар оянда ё дар Амрико мешавад ва ё дар Остона. ҳанӯз инаш маълум нест. Яъне ту 9 бор дар мастер-классҳои ман иштирок кардаӣ? Бале. яъне пас аз ин мини мастер-класс ки дар Амрико гузашт, кори ту хуб шуд. вақте ки ман ба он ҷо рафтам, ман инро гӯш кардам. ва чун гӯш кардам, аллакай дар дарунам вай буд. яъне гурӯҳи калонӣ набуд, 3-4 кас. аммо ҳамон вақт дар сарам кашидани нақша сар шуда буд. мешавад ку мисол ту хатоҳои зиёд дорӣ, аммо ҷавобашро ёфта наметавонӣ ки чаро ин хел шуд. аслан одамоне ки мегӯянд, чаро ман ин хел зиндагии бад дорам, эй худо, ту чаро чунин мекунӣ, чаро маро ҷазо медиҳӣ? ман бошам гапҳои шуморо гӯш карда фикр мекунам. гӯё ки тамоми дуоҳои ман ба худованд, гӯё ки тариқи шумо ба ман пешниҳод шуд ва гуфт маҳ дар 5 рӯз ана ҳамин тавр дод. тасаввур кунед, худо ба ман дар 5 рӯз неъмати бузурге доду гуфт маҳ. яъне маълум мешавад ки тумани сари ту гум шуд ва он сохтор пайдо шуд. биниш пайдо шуд. сохтор, биниш ва аз ҳамон лаҳза эътиборан гардиши ман зиёд шуд. офарин. аллакай соли 2019 мо гардишамонро ба 100 000 доллар расондем. дар соли 2019 ман дар 4 ё 5 мини мастер-класс иштирок кардам ва дар ин марҳила гардишҳо зиёд шуданд. сипас соли 2020 бошад, гардиш боз 6 маротиба зиёдтар шуд. 600 000 доллар шуд. 600 000 доллар. ва ҳоло ман ба омӯзиши солона номнавис шудаам. бале ба омӯзиши солона. медонед, пардохт кардани пули аввалини дарсҳои 5 рӯза бароям бисёр вазнин буд. гӯё ки имкон нопазир буд. бале. баъд он дарсҳои якрӯзаи саршавӣ низ дар аввал ғайриимкон менамуд. харидани ин қадар китобҳо бо кейс гӯё ки бисёр ҳам гаронбаҳо менамуд. аслан 100 доллар, вале гӯё ки 100 000 доллар бошад. вақте ки пул набошад, ва чун мо гардишро ба 600 000 доллар расондем ва вақте ки бояд пули яксоларо месупурдем, 10 000 долларро, мо озодона ин қадар пулро супурдем, бемалол супурдем. ва медонӣ ки ин кӯмак мекунад. озодона бемалол супурдем ва медонед, хайр, охир ин 10 000 доллар аст. як суму ду сум акнун лутфан бигӯ, ту баъд ба дарсҳои солонаи системакунонии тиҷорат рафтӣ. кадом чизҳо баъдан ба ту сахт кӯмак карданд? маълум мешавад ки ту 4-5 бор дар дарсҳои нахустин будӣ ва даромадатро 5-6 бор зиёдтар кардӣ ва сипас баъди ин ту ба дарсҳои солонаи системакунонии тиҷорат рафтӣ. боз 6 баробар. чанд баробар корат беҳтар шуд? боз 6 баробар ва мо соли 2021, яъне ҳамон сол ба 3 миллиону 600 000 доллар расондем. яъне ба таври худ аз худ даромад зиёд шудан гирифт дар як сол.